Tajikistan are still riding high after scoring 2 late goals in their final group game to not only reach the knockout stages with a historic win, but to do it in their maiden appearance. Molotov heads Tajikistan into the lead. The two centre-backs combine and it's a wonderfully well-taken goal after half an hour. Тоҷикистон як даста, як шиор, як ҳадаф. Бо умеди пирӯзӣ, бо дуои пешво, бо иродаи қавӣ, бо ғурури тоҷикӣ баҳри пирӯзӣ. Тоҷикистон ба пеш, зери як шиор, барои парафшони як ливо, баҳри як ҳадафи пирӯзӣ. Тими миллӣ бо ғурури миллӣ, бо иродаи қавӣ ба пеш таърихсозони меҳан ба даври чаҳори якниҳоӣ. Чӣ гӯям, ки ҳаме арзад, ҳама эҳсоси бедорӣ, шиори мо ватандорӣ, ватандорӣ, ватандорӣ. Муборак ҳамватан фатҳи баланди қуллаи номус. Ба пешаи Тоҷикистонам макони нусрату ёрӣ.